Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Бузургони мо гуфтанд ки андоза нигоҳ дор ки андоза накуст, ҳам лоиқи душман асту ҳам лоиқи дӯст. барои ҳамин ҳама кор андоза дора, ҳама кор чорчӯбаи худша дора. бародари азиз, мо тӯли 5 сол хондем, тӯли бигем ки ҳамин умр муваққатӣ дар ҳамин ҷодаи санъат ҳастем. ҳамудам хатогӣ дорем, мо намегем ки хатогӣ надорем, хатогӣ дорем, лекин мо 100 касоро мепурсем ки инҷаши хеле бадини хеле бигӯем чӣ хел мешава, инҷаши хеле ани хеле гап занем чӣ хел мешава. пеши қадар устодо мерем, пеши қадар бародаро мерем, бо мерем як одамоере ки ай санъат бо бурдагӣ нестан, бо ҳаморо мепурсем, нишон медиҳем ки инеми чӣ хеле муошират мекунем. итане ки ҳар чие ки омад пеш омад хуш омад, хеле гапам нестан. бародари азиз, ҷавони азиз, барои ояндаи хитон, барои ояндаи додаромон, барои ояндаи миллатмон мо бояд ҳар як коре ки мекунем фикр кунем. И истифода бурдани шабакаҳои иҷтимоӣ танҳо як шахсията нишон наметад. бародарон, мо миллата нишон метем ба и нишондодҳомон. мақсад ки ман 100 та чизи хуб мекунам, дар ҳам дуронаш якта чизи ганда буброя, аллакай номи ма бадай, ира ёто набурӣ, и интернет, и санъат худаш меяй. миллион та чизи хуб кун, миллион та чизи хуб кун, як гапат хато барава, тамом. як қадим омадагӣ ку мегӯянд ку 100 бор хубӣ кун, як бор гандагӣ кун, ҳам гандагита мебинад, хубӣ та не. барои ҳамин қа эҳтиёт, эҳтиёт, эҳтиёт. бозам бузургҳо гуфтанд эҳтиёт ними ҳаёт. забон дар даҳон нигаҳбони сар аст. барои ҳамин қа мегӯям сухан бисёр дону андаке гӯй, якеро 100 магӯй, 100ро яке гӯй. ҳамин чизе ки дили мада буд гуфтам барои ҳама ҷавонон. ина бинем ки беҷавоб нест, ҳар як гап беҷавоб нест. бародари азиз, ҳар як сухане ки мо мегем дар интернет паҳн мекунему мардум мебинад, ӯ беҷавоб нест. бародари азиз, барои ҳам коре кунем ки як насли наврас, як нафаре ки моро тамошо мекуне ибрат бигира. акаи саҳначаҳои ҳаҷмие ки мо мекунем, боли ман медонам ки 100 кас мега худат чӣ, худат хита намегӣ. охир ҳамин саҳначаҳои ҳаҷмӣ ман бо воситаи ханда ислоҳ шудани як нафарай. ҳар як саҳнаи мо зери ҳар як коса нимкосае ҳаст. ака ӯро мефаҳмидагӣ мефаҳмад, намефаҳмидагира бозам таваккалаш ба худо. худо ёру мададгори ҳамаи мо шумо зинда бошед. бозам бародаро як хабари дигара эълон мекунам барои мардуми ғариб, касоне ки дар Екатеринбург ҳастанд. ина набод як намуд ҷои корай, ман сода карда шумода мефаҳмонам. мерем мошинай ё ки мошини хитон қатӣ мерем, дар ҳамаи ширкат хитоно номнавис мекунед, кор мекунед. ина дар душанбе ҳастай таксиси севу дар олуча ҳастай, и дар шаҳри Екатеринбург ҳай. анами набод ина рақамошон мақсад бо чӣ доранд, моҳика доранд. агар ки дар ҳамин ширкат кор кунӣ, моҳика 50% мешавад. мақсад ки мери моҳикада 50% мошинта бишӯӣ. занг бизанем, маълумоти пурраро бо шумо да мефаҳмонанд. ина бародарамон, дасти ҳамдигара бигирем, дар ғарибием, кор кунем, кор ва фаъолият кунем, пул кор кунем, биёем дар тоҷикистони азизамон, тоҷикистонмона обод кунем. худованди бузург сохт саломат кор ва фаъолият карда ба пеши падару модаратон биёем. ина рақамошон занг бизанем, бо маълумоти пуррара мефаҳмонанд шумода. касоне ки дар шаҳри Екатеринбурганд маҳрамад албатта занг бизананд.